лаблабӯи сурх сабзавоти серистеъмолест, ки дар хӯришу таомҳои мухталиф васеъ истифода мегардад. Ранги он бошад таби шахсро болида мегардонад. Аз ранги он дар саноати рангрезӣ ва маҳсулоти хӯрокворӣ васеъ истифода мебаранд. Бо сабаби қанди зиёд доштани ин сабзавот аз баъзе навъҳои он шакар низ истеҳсол мекунанд. Таркиби лаблабу аз макро ва микроэлементҳо бой аст. витаминҳои гурӯҳи П, йод, калий, оҳан, магний, калсий дар он зиёд мебошад. Витамини С дар решаи ин сабзавот хеле зиёд аст. Дар баргаш бошад мед, фосфор, витамини А, Б, Б6 мавҷуд аст. ин маҳсулот як қатор бемориҳоро пешгирӣ менамояд. Аз ҷумла варамҳо ва онусҳоро намегузорад, ки паҳн гарданд. лаблабӯи сурх иммунитетро баланд карда, аз аксарият бемориҳои ҷиддӣ нигоҳ медорад. лаблабӯи сурх бемории камхуниро пешгирӣ намуда, мушкилоти рагу пайвандҳоро низ бартараф менамояд. витаминҳои ин маҳсулот барои бемориҳои дил манфиат дорад. таркиби ин маҳсулот дорои туршии фолат мебошад, ки он мушкилоти рагҳои хунгардро бартараф намуда, барои тамоми узви инсон манфиат дорад. лаблабӯи сурх узвҳои баданро ҷавон намуда, мӯю нохун ва устухонҳоро мустаҳкам месозад. барои бемориҳои рӯдаву меъда фоидаовар аст. ҳангоми баланд шудани туршии меъда аз ин маҳсулот истифода бурдан хеле хуб аст. нафарони вазни зиёдатӣ дошта низ метавонанд аз ин истифода баранд, зеро он баданро лоғар мекунад. агар онро ҷӯшонида бидуни намак ҳар пагоҳӣ истеъмол намоянд, вазни баданро дар муддати кӯтоҳ аз байн мебарад. гурдаҳоро аз заҳролудшавӣ эмин нигоҳ медорад. касоне ки ба асабхастагӣ рӯ ба рӯ шудаанд, бояд аз шарбати лаблабу пайваста истифода баранд. лаблабу бармаҳал пиршавиро пешгирӣ менамояд. ин маҳсулот фишори хунро паст нигоҳ медорад. ба такрор мегӯем, ки гардиши хунро паст намуда асабҳоро ором нигоҳ медорад. гурда ва ҷигарро покиза медорад. агар ҳар рӯз ба миқдори муайян аз шарбати ин маҳсулот истифода баред, мушоҳида мекунед, ки саломатиятон хуб гардида истодааст. истифодаи маҳсулотро ҳангоми доштани захми меъда мутахассисон тавсия намедиҳанд. лаблабӯи сурх организмро аз заҳролудшавӣ нигоҳ медорад. ин сабзавот хатари инсултро низ пешгирӣ менамояд.